Раҳмат барои поддержка, тамошобино. Имрӯз ош пухтам, имрӯз очама мегирам, харид мерам қатиш магазин, барое ки ба наздикии очам Тоҷикистон меравад. Давоми қиссара нақл мекунам. Хулоси гап, дар роддоми Новосибирск ҳамин хел ҳаст, ки дар як ҳафта ду маротиба таваллудкардагиро ҷавоб метиҳанд. Ҳамин чиза кундоши ман медониста. Кундош ин бохчон, яъне ки зани шавҳарам. Вақте ки ман биромадам, ман встреча даку бояд ози шавҳарам меомад, ӯ гуфт, ки ман мебиём. Вақте ки ман мебуром, кундоши ман сурати мара дидагӣ, мара мешинохта, ман намешинохтум. Мебиёява, қатим ҷанга сар мекуна, ки ту чувашӯи мара гирифтӣ, ту худати кӣ, гуфта ҷанга сар мекуна. Ҳамин момента шавҳаро медроя, ки занша мебина. Дигар мара дар ҳамуҷа мемонаву зани хича мегираву мебуроянд, мераванд. Ман қатъи кӯдаки дастам дар ҳамуҷа мемонам. Ин бениҳоят рӯзи сахтай, бовар кунед, сахттарин рӯз ана ҳами эҳсосотай, ки ҳамон момента шахсе, ки ту ай ӯ таваллуд кардагӣ, тура просто мемона, мерава. Дигар зиндагӣ намекунам, гуфтам. Дасту пом аз зиндагӣ хунук шид. Телефон кардам янгама, омадан, гирифтан, овардан ма хона. Ба ови дида рӯз бегаҳ шид, намози шом шид, ки шавҳарам занг зад, ки да гӯши бачаи ман азон хондед. Ман гуфтам: «Ҳоҷи шумо, шумо бояд худтон бихонед». Сира бой надодум. Хай, омадан, азона хонда, ки наистод. Баъд бисёр гиря кардам, нола кардам, ки охи ман як моҳ зиёд дар больница хоб будам, ту бояд қатима як ҳадди ақал 2-3 соат бести. Ки ҳамин 2-3 соате ки дер кард, занаш уже адресомона ёфта, ба сараш омад. Дигар, рости гап, тамошобино, кордор нашидам. Тағни ману тақдири Худо ба ҳамин кӯдак. Гуфтам, худам кор мекунам, зиндагӣ ман пеш мебарам. Ҳамин хел дигар зиндагии талхи ман оғоз шид. Баъд як рӯз, не, як рӯз кундошам худаш занг зад, гуфт, ки агар ту хоҳӣ зиндагии хуба, ту бояд қатима биёи, зиндагӣ кунӣ. Ман розӣ шудам, не ки ман намедонистам, ки дар як хона ду занак зиндагӣ кардан чӣ хелай. Розӣ шудам, зиндагии ман давомаш қати кундошам дар як хона давом сар шид. Шуморам намехоҳам зиқ кардан. Давомаш, иншоаллоҳ, дар видеоҳои оянда.